Ана, дӯстони азиз, пеш ҳамин видеоро тамошо кардан ба шумо инаминҷа як авиакассаи арзона тавсия метум. Билетҳои самолёт, билетҳои поезд ай номи канали Бобои Холдорбой гап занед. Арзона кай. Билетҳои вертолёт ҳам дора. Марҳамат карда занг занед ай номи канали Бобои Холдорбой. Зинда бошед. Асос. Мешавад. Саломатӣ ҳама тарафтин. Мешавад. Мегӯм, ки ҳамсояҷон, ай кор гаштӣ? Ой, неми кору бор. Кам табза ҳами духтари бағанг ба номуси, молодец, молодец. Гӯш ка, ҳамсоя. Ҳола. Неме укробора ами лаваки меҳнати палм чиндагим бар қати акай Содиқ авқот қу буху. Майлиш, ҳамсояҷон, ҳазор раҳмат. Майли, майли. Акай Содиқа салом бугу. Майли, шумо да барори кор, ҳамсоя, майли. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ҳамсоя. Саломатӣ. Боби Холдорбой зур буда. Э, ӯ зана ки буд, қатик рафтеса буд? Чиш доди ӯ занака? Чӣ вал хеле мекунӣ? Ҳамсояҷон. Ҳа. Ҳамсоя, чо када почота и хеле када рагаштеси ту? Э, зоно месӯза. Зоно месӯза? Зонота чо када? Ҳе, намедонам, зоно месӯза. Ман шуморо гуфтанӣ будам, ки чӣ ба дар паи дарахт шумо истодед? Чӣ ба чо? Сартон чормағ меғалта. Чормағ? И чормағ. Телпакат ай пашми чиай? Ай пашми пишакай, Мугамбоҷон, пашми пишакай. Ҷангали. Ана, Мугамбоҷон, мо як чиро нафаҳмидем, ки ту дар чиллаи тобистон одам таи тана мегардад, ту ки боши мӯза пӯшида гаштеси дар и гармӣ. Бобоҷон, ҳазор раҳмат ба гапҳои ширин. Хоб. Ман ай зимистона ира набировардам. Барои чи? Ба пойта арақ намекунад, гизала намешавад. Гӯш ку мара, ай зимистона набировардамаш, хеле када ки ҳозиам зимистона. Агар бирори чӣ? Ҳози бибирорум, бибина боду ҳавора мара маҷбур мекунад, ки мада ё бастаношкаи шляпки бихар.